مطابق نقشه агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод гузаронида шуд. Дар ярмаркаи мазкур наздик ба 30 корхона, ташкилоту идораҳо ва муассисаҳои шаҳри Ҳисор иштирок намуда, зиёда аз 400 ҷойҳои кори холиро пешниҳод карданд. То имрӯз аз тарафи раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор тариқи гузарондани чунин ярмаркаи ҷойҳои холӣ садҳо нафар шаҳрвандони бекор ба кор таъмин гардида, ба 86 нафар барои касбомӯзӣ роҳхат дода шуд. Дар маҷмӯъ қариби 200 нафар шаҳрвандони бекор ба шуғулнокӣ ҷалб карда шудааст. имрӯз ба ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ аз тарафи раисати агентии шуғли аҳолӣ меҳнат ташкил карда шуда омадам. дар ин ҷо ба худ касби мувофиқро ёфтам. миннатдории худро мерасонам ки чунин ярмаркаҳоро ташкил мекунанд. бояд ҳар як шаҳрванд ба худ як касби мувофиқро интихоб намояд. имрӯз ман ба ин ҷо омада ба худ ҷои кори духтуриро интихоб намудам. ба раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор қариби 176 нафар шаҳрвандони бекор муроҷиат карданд. аз ин 105 нафар дар соҳаҳои гуногун ба кор таъмин карда шуда, дар асоси шартномаи тарафайн бо маркази таълимӣ ба 199 нафар ба касбомӯзӣ курсҳои кӯтоҳмуддат роҳхат дода шудааст. имрӯз тибқи нақша ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро барои корҷӯён пешниҳод намудем, ки имрӯз раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Ҳисор дар давоми нимсолаи аввал 8 ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озодро гузаронд, ки дар он 145 шаҳрвандони бекор ба корҳои мувофиқ, яъне ба ҷои кори мувофиқ таъмин гаштанд. ва пеш аз ҳама мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки тибқи талаботи бозори меҳнати шаҳри Ҳисор ҳар шаҳрвандоне ки яъне ҷои кор надоранд, яъне ихтисос надоранд, ба онҳо ихтисос ва ҷойҳои кори мувофиқ таъмин намоем. ин аст вазифаи мо, яъне кормандони раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Ҳисор. раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор аз рӯи нақша дар 3 моҳ чунин ярмаркаҳоро ташкил менамояд. имрӯз дар ин ярмарка дар 13 ташкилоту корхона наздик ба 50 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гаштанд.